Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Умедворам, ки ҳама каса тансиҳату хонавобод ҳастен. Ҳама каса хуш омаден ба канали ман. Подписчикои наве, ки ба канали ман подписатсия кардастен, шуморо хуш омаден, дӯстони азизам. Иҷода бошад, тарзи тайёр намудани трайфла пешкаш мекунам. Марҳамат, тамошо кунед. Барои бисквити трайфл бошад 6 дона тухма, 6 қошуқ шакар, 50 грамм рӯғани алена дар кора бо 50 грамм дигар шир дар кора, 8 қошуқ орд дар кора, 1 пачка разрыхлитель дар кора. Баъд какао да як хамируш ними якта бисквит шӯридагим, ними хамирушда бошад, 2 булакадагим, нимушда какао андохтам, нимушда красни бархат ранги ами свети сирх андохтагим. Иҷа ами 6 дона тухм тайёр кардам да. Инам хе ҳамаи маҳсулотҳои якҷоя кардагиму баъд ранг андохта 2 булакада да лист рехтам ша. Иҷа ба кадом хотир бовар кардем подписчикои азизи ман натонистам навор карда ҳама чиша вақти якҷоя кардан. Саҳар ай хуб мон хестем, рости гап якта занг омада, апаҷон мо хонаи шумо рафтестем, шумо қадрдонӣ мекунам, мақсад кӯдакома гирифта барои раҳматгӯӣ хонатон рафтестем. Дига ман хай саросима шидам, хестам трайфл шӯридам, хай пухтам гирифтам, причуда тайёр кардам, хай гӯшбирён кардам, 2 намуд салат тайёр кардагим, 1 намуд торт пухтагим. Хай насиб навори ояндада бо нишон метиҳам. Чӣ хайр ман қадрдонӣ мекунам подписчикои беҳтарин ма, подписчикои азиз ма. Бовар кунед ҳам хе духтараки хубе ҳастай, ки хай омад, хай якдигара мегӯ, ки мо чанд сол шуд дидагем да. Якум бор бовар кунед дидем, не ки духтари беҳтарин будай. Хай амҷада бо нишон додагим, хай омад, қадрдонӣ кардам, хай дастархон накриват кардем. Меҳмондориш кардам, хай хоҳарҷонмона. Хай хоҳарҷонмон бо тӯҳфа овардай барои мара. Хоҳарҷони меҳрубон, ҳазор раҳмати калон. Худованди меҳрубон ҳам хай пазандаед кунад, ки бовар кунед фақат тӯи маъракаҳода пухтупаз куна ҳами хоҳарҷонмону. Худоҷон вақти хушу зиндагӣ обод дошта бошад, давлатакша ай зиёда гардона. Ҳама вақт худоҷон бо оилааш, бо фарзандакош хушбахт боша хоҳарҷонмон. Хоҳарҷонмон ба ҳамин наздикӣ омадиян, хай бо хабар гирифтиян мара. Билет доштиян, мега апаҷон бо хай билет доштум. Ба хотири и қадар хизматҳое, ки мақсад мада карде, и қадар пухтупазо мада ёд додагие. Ман шавҳарма гуфтум, ки мерам ҳами апаҷона як бор мебинам, розӣ мекунам, хай дуошона мегирам гуфта омадиян. Билет доштиян, бо мерафтиян. 7 сол шуда, ки Тоҷикистон наомада будиян. Хай омадиян, ҳама хешта бурушна дидияну бо мерафтиян. Хай хоҳарҷони азизи ман, худоҷон роҳи сафедиятона хушбахти ҷаҳон бошед. Омин. Ин иҷада боша, хай трайфла бисквитша пухта гирифтум. Иҷада барои украшенияшу барои дарунуш малина дар кораю. Иҷада ба гел тайёр кардагим. Ҳами ранги вайда ҷем бори тайёр кардагим ина. Да холодильник мондаги будам. Ира бинед чӣ хеле хушрӯ сахта как шидагиай. Ҳам барои украшенияра истифода мебарӣ, ҳам да қабатҳои торт, бисквитда истифода мебарӣ, да пирожни, трайфл, ҳама чиза истифода бурда меша. Ира хеле шуд. Ай вай оби олуча тайёр кардаги будам. Крахмалу шакаркати тайёр карда да холодильник мондаги будам. Ира бинед чӣ хеле хушрӯ шах шуда. Ира ман чанд бор ҳоли пухтупаз мекунам. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода боша ширкати Атомира ба шумо тавсия додистам. Апаи муҳайёҷон кор мекунанд, шуморо ба кор даъват мекунанд. Беҳтарин кораи духтаро. Кадоме ки регистратсия мешава, апаҷонмон мегӯянд, ки ҳар шанбе мақсад оиликакошон мегзара. Бо болои ида барои новичоко падарка доштиян. Ба фикрам, ки ягон компания хел нестай духтаро. Дроен регистратсия кунед, беҳтарин корай. Ҳамиш нағзай духтаро, ки хариди маҷбурӣ нестай дар ин компания. Беҳтарина ҳам хе духтарако регистратсия кардестиян. Бовар кунед рекламагиром ҳам хе бисёрае, ки ҳар як рекламада 5таи, 2таи, 1таи рафтестиян барои регистратсия кардан. Аллакой духтаро фаҳмиданд, ки Тоҷикистонда ҳуйшидай заказ мекунанд. Имрӯз пагада боршона гирифтестиян. Уже оиликода буромадестиян, оиликошона гирифтестиян духтаро. Ба наздикии ҳами марам да як группа бовар кунед регистратсия кардан. Хай духтарак бисёри бад хоҳиш кард. Гуфтум майли шумо апаҷон ҳеҷ кор накунед, фақат регистратсиятон кунам. Да таи дастон худам одам мебиёрам. Уже да таи дасти ман бисёри бад мега оиликда буромадести одам овардем. Ман бовар кунед ягон бор ҳоли харид накардам. Ҳамо духтаро харид кардиян, уже оиликда буромадестиян. Духтаро як бор шанси худтона санҷед. Дроен да ҳами Атоми регистратсия кунед. Кори беҳтаринай. Корои нағз
нағз мекунед. Мақсад ягон чи иҷа хариду фурӯши калон не, хона ба хона намегарден. Ҳами якта телефони интернетдор дар кораи, якта мақсад ҳами онлайндор бошада, дигар ҳечи шумода дар кор нестед духтаро. Марҳамат кунед, кадоме ки кор кардан мехоҳад ба рақамҳои рӯи экран буда нависен. Маҳсулоташро ман худам гирифта бовар кунед истифода бурдистам. Барои ҳама чӣ фоида дора. Чизе ки ман истифода мебарам, барои шумо тавсия метавонам, апаҷону хоҳарҷонои ман. Доставка боша ба тамоми шаҳрҳо доранд доставкаошон, ҳамаш беплайне ки духтаро. Хо Тоҷикистонда боша, хо дохили Россия, ҳама давлатҳода доранд доставка. Марҳамат кунед. Ин аҷада чӣ хеле ки дидем, шоколад нишон додагиём, гелви шоколадаю, баъд воздушни шоколад барои болои трайфлмон бошад. Иҷа кремша тайёр мекунем. Кремуш боша шеф дукат, кати сахарни пудра, визбивайд мекунам, миксер кати якҷоя мекунам, ҳав сакаки хушрӯ меша. Баъд дар қабатҳои трайфлмон бошад истифода мебарам. Ин ҳамҷа хай тамошо кунед. ҳамҷа ман то пухтам тайёр кардам. Иҷада чанд чиз пухтам да, ҳам самбуса тайёр кардам, ҳам трайфл кардам. То ҳамаи чизҳои пухтам тайёр кардам ки рости шав шуд. Баъд трайфл ма боша ина бинем ки хунем камтар хай набоша галоген, люстра дорум, камтар ториктаре. Ҳоли ба наздикӣ насиб иншоалло барои рӯшан карданаш хай бо ягон чӣ мегирам ки штативам бовар кунед. Намедонам ки ҷояш камтар симаш вайрон шуда, барои ҳамин торикчааш шуда. Хай насиб боли штативам босоз мекунам. Ба наворакҳои рӯшан баҳри шумо пешкаш мекунам. Иҷа хай шав бовар кунед, намози хуфтан буд чун тайёр кардам трайфлома. Шав буда, барои ман камтар хиёл кардам наворамда торик омада. Ин аҷа боша крем хай тайёр шуд. Крема мегирам хай. Трайфлои хушрӯ када якта тайёр мекунам хай. Ин ҳам хай баъди крем тайёр шудан, дар мишокчакҳои кондитерский мегирам, крема меандозуму. Баъд дар ақибои ҳамин стакану камаки крем мекунам ки ҳам бисквит хушрӯ часпада. Ин ҳам хай тамошо кунед. Иҷа чӣ хеле ки акӣ диден, як дона бисквита ду намуд кардагиём. Нимша шоколадне када будаму, нимша бархатне кардагиём, свети сирх кардагиём. Дар ҳамин як трайфлмон бошад, ай так, ай ҳама поёнаш боша шоколадне рехтагӣ будаму, ай болотаруш ҳамон свети бархатне рехтагӣ будам, не ки ҳам хушрӯ трайфлои аҷоибот омад ки. Ин аҷа ба банан реза када будам, дар қабатош банан када будам. Бовар кунед ҳам духтарак, ҳам хоҳаракмон ку трайфла хӯрдаг мекунад, апаҷон ин қадар ба мазза қа хушрӯ омадагия. Гуфтам ҳоли ритсепти ишам рафт ҷо ба ҷоша расияда, бо ритсепти ишам хушрӯ метиҳем, ҳам хеле тайёр мекунем барои меҳмонакота. Апаҷону хоҳарҷонои ман, подписчикои беҳтарини ман, ҳазор раҳмати калон барои дастгиритон, барои ин қадар суханҳои хубе ки барои ман мегем. Видеои мада лайк мемонед. Ака ҳамин лайкмонӣ ягон чи бовар кунед, аммо наметӣ ягон чизи мо зиёд намешава, фақат просмотра нағз мекунам. Вақте ки просмотраи видеои мо ки нағз ки шуд, хай мадам якта завқ, шавқ пайдо мешавад ки бо реклама видеои нав кунам баҳри шумо да, дӯстони меҳрубони ман. ҳазор раҳмати калон, ай ҳамаи шумо миннатдорум. Ина духтаракое ки мақсад ёд додистамшон дар WhatsApp бовар кунед, бисёре ба духтарако мепурсанд, хоҳиш мекунанд ки апаҷон чизое ки намедонем. Ба ҳамин наздикӣ якта хоҳарҷонам навистиянд ки бовар кунед апаҷон ҳеҷ пухта наметавонам, фақат дар хонаи шавҳарам гап мешунавам. Бовар кунед дилам барои ҳамин хоҳаракмон ҳам хеле сӯхтак, ҳама акша гуфтам инам хеле дуро влогои маро тамошо кун хоҳарҷон, ҳамаша ҳам хеле хушрӯ ман фаҳмондагиём ки духтаракое ки намедонанд ёд гиранд. Ина хеба мақсад гапшунави хонаи шавҳар нашаванд. Ҳаматонро дӯст медорам аз барои Аллоҳ. Бовар кунед ҳамин ёрдамои ман барои шумоя, дӯстони азизи ман. Ин ҳамин хоҳарҷоне ки хонаи ман омад, бисёр чизоро ёд додагиём. Хай гуфтиу гапо ки маҳсулоташ авай буд, не ки ёд доданаш ай ман буд. Бовар кунед ман ҳам хеле хурсанд шудам ки хоҳарҷонмон Тоҷикистон омада, бо занг зад ки апаҷон мо пагах хонаи шумо мерем. Инам хеле худованди меҳрубон ҳамаи духтаро ба ҳунар шаванд ки ягон вақт гапшунави хонаи шавҳар нашаванд. Шумо кӯшиш кунед ки иншоалло ҳама чия ёд мегиред хоҳарҷонои ман. Ягон вақт дар зиндагӣ рӯҳ афтода нашавед, зиқ нашавед. Иншоалло ҳамаш хуб мешавад, дӯстони меҳрубони ман. Апаҷону хоҳарҷоное ки нав ба канали ман медроем, подписат кунед. Хай гапакҳои хубтонро нависен. Видеомда лайк монен ки просмотрош нағз шавад. Духтаракое ки намедонанд ваёям бинанд ёд гиранд баҳри худшон. Як чиз не як чиз ёд гиранд. Ин аҷада боша ҳамун шоколаду кати гели шоколадне дар болои оби ҷӯш мемонем. Хушрӯ када камтарак сливичное масло мерезему ва мемонем ша хушрӯ када як дамак меистанем, хе об мешава, сакаки хушрӯ меша. Мегиред дар болои трайфло мерезем.
инам чӣ хеле ки диден барои трайфло бошад. Аввал шоколадни бисквита рехтум, ай болош бошад, ай ҳамун геле ки тайёр карда будум, ҷеми ки тайёр кардагиам ку, ай ҳамун ранги пропитка рехтум, ғавсака ки ҳастай, ай болош крем кардагиум, банан кардагиум, ба бисквити бархтнеям сирха ай болош рехтагиуму бо крем кардагиум, ба шоколад рехтум ай болош. Иҷа боша малина да холодильник монда будам, ба саҳар кати хестум иҷа, аму ай холодильник гирифтум шоная, ба булаку шонда боша малина кардагиум. Ай ҳамин рецепт кунен хай беҳтарин, ай пушаймон намешавен духтарако. Инам хай трайфлои ма кадаги хай тайёр шуда буданд. Украшениҳои болоша кардум ки духтарҷонам гуфт очаҷон якта мошин омад. Биромадам ки хай подписчики азизам омадиянд, хай пешвоз гирифтум шуна. Иҷа хай бачаҷонаш гирья кард ки кади дадам мерам ки очаҷонаш гуфт ки биё хай ада мешинем ба мерем. Инам хай абети омаданд то бегаҳа шиштанд, хай меҳмондоришон кардум. Апаҷону хоҳарҷонои ман, агар шумо аҳамият дода бошед, ман дар влогом распаковка чек намекунам. Не ки ба хотире ки хоҳарҷони мо ай худи ғарибӣ омадай, мақсад хабаргирии мо омадай, тӯҳфа оварда барои духтарҷон ман барои ман овардай. Хай ба ҳамин хотир ман распаковка чек кардам ки хай шумоям бинен ки подписчики азизам хай қадрдонӣ кадай. Инҷа ба духтарҷон ман дута сачоқ овардай, хай раскраска овардай, хай хеле чӣ овардагӣ буд. Ҳазор раҳмати калон хоҳарҷони ман. Худоҷон очаҷон та умракша дароз кунад. И хоҳарҷонмон ранги ман падараш гузаштагӣ буданд. Худо падаромона раҳмату мағфират кунад ва и фарзандои калон кардагишон ҷоҳошон биҳишт шава. Худои меҳрубон. И хоҳарҷонмон хона омадак ба шишту ба гуфт ки бовар кунен. Апаҷон гуфт ман боварӣ надоштум ки шуморо мебинум, боварӣ надоштум ки хонаи шумо мебиём. Бовар кунед гуфт ҳам хихирсандум. Шавҳарам мега чӣ қадар бадрашка намемона ягон ҷо беғарзи хонаи хиштоманду мақсад хонаи худашро, хонаи очаҷонуму апаҷону хоҳарҷоном рафтанд. Дига ҳеҷ ҷо намемона. Вақте ки мега ман дар ғарибӣ будум, шумо и қадр пухтупазое ёд доде, и қадар инсони хубе. Ба ман шавҳар ма гуфтум Тоҷикистон ки рафтум, хонаи апаи Бону мерам. Апаҷон ма як бор мебинум, розӣ мекунум, мақсад ягон падаркаак мебарам. Ба мега шавҳарам гуфт ки мақсад майли. Мега бовар кунен ман ҳам хихирсан шудам ки ҳамин қадар инсони хуба бо ҳамада маъқул мешиде. Гуфта хай иқа мана таъриф кард, хай ҳазор раҳмати калон ки қадрдонӣ мекунед, иззату ҳурматам мекунед. Хай апаҷону хоҳарҷонои ман ҳазор раҳмат. Бовар кунен ҳамин ман кӯшиш мекунам ки шумо ёд гиред ки ҳамин дили мардака ёфтан дар ҳамин жулудкаша бовар кунед. ҳамин хӯрокҳои бамаза пазен, ҳамин пухтупазои бамаза кунен ку иззату ҳурмати шавҳара кунен ку бовар кунен ӯ шавҳар барои шумо ҷонашам метиҳад. Бовар мекунед инам хеле ман худам дар ҳаёт таҷруба кардам. Ҳамина ки вақте ки шавҳар розӣ боша, худо розӣ меган, ҳама вақт шавҳарро розӣ боша. Пухтупазои бамаза кунед, иззату ҳурматша кунен ку шавҳар барои шумо ҳама корда қодира. Бовар мекунед. Хай инам хеле дӯстони азизи ман, ина хай чизакҳои хоҳарҷонмон овардагӣ навора ба анҷом мерасонам. Хайр дӯстони азизи ман, худо нигаҳбони мову шумо бошад. Дар паноҳи Аллоҳ бошед.